Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хосият Бриллиант масири ширкати Атомӣ. Дӯстони азизи ман, одамо мегӯянд ки барои дар ширкати Атомӣ кор кардан чӣ дар корай? Аввалин дараҷа, дӯстони азиз, пластиковый паспорт. Барои шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон пластиковый паспорт обязательно. Барои регистратсия дар корай ва рақами телефон. Кор фақат тариқи WhatsApp ва телефон. Дӯстони азиз, шумо телефон дошта бошед, паспорт дошта бошед, регистратсия мекунед, кортона оғоз мекунед. Кор чӣ хелае дӯсто? Даво намебурой, берун намерай, бор намефурӯшӣ, ҳама чӣ бо телефон мешавад. Яъне ки шумо дӯстои наздиктон дар ширкати Атомиро тавсия метиҳед ва ё регистратсия мешаванд. Ягон чӣ харид кардан, харид дар 6 моҳ якбора бонусҳо шумода мегзаранд. Бонусҳо маблағ мешаванд. Шумо уҳдадор нестед ҳар моҳ як бисёр бор бихаред. Барои ки ширкати Атомӣ бори босифат дорад. Якта спирулина мехарид 200 дона қариб дорад ё 120 дона дора ва уже як гала вахта мерасад. Шампунош, ҳамаи чизош беҳад сифатош хубай ва асос ки як гала вахта мебаранд ва хеле арзонанд. Барои ми дар кор нест ҳар моҳ шампун харидан ё собун харидан, як чи маҳсулоти Атомиро мехаре 2-3 моҳ мебаратона. Барои ҳамкорӣ дар ширкати Атомӣ ба рақамҳои мо бинависед, ман оиди кор шуморо пурра мефаҳмонам.